вазорати рушди иқтисод ва тиҷорати Тоҷикистон аз коҳиши тавлид ва содироти алюминий дар соли гузашта дар кишвар хабар дод. ба гуфтаи масъулони ин вазорат, корхонаи коркарди алюминиуми Талко дар соли гузашта 95,8 ҳазор тонна алюминий тавлид кардааст, ки ба 92,8% тавлидоти як соли қабл баробар будааст. дар зимн 94,8 ҳазор тонна алюминиуми тавлид шуда ба хориҷи кишвар содир шудааст, ки дар қиёс ба як соли пеш рӯ ба коҳиш аст. اون проблемаҳои логистикӣ ман гуфтам дар ҳақиқат вуҷуд доранд, яъне сари вақт ба Тоҷикистон дохил нашуданем ашёи хоме ки барои истеҳсоли алюминия лозим аст, яъне ба назар расид манъ шудани борҳо дар он хатсайрҳое ки пештар истифода мешуданд. вобаста ба ин албатта имрӯз чораҳои дахлдор андешида шуда истоданд нисбати истифодаи хатсайрҳое ки чунин монеагиро яъне пеш намегузаронанд. ба қавли вазири рушди иқтисод ва тиҷорат, сабаби дигари коҳиши тавлидоти алюминий фарсуда шудани таҷҳизоти корхонаи Талко низ будааст. ҳоло ин корхона тарҳи модернизатсия ва ё таҷдиди дастгоҳҳои коркарди алюминийро таҳия кардааст ва ба гуфтаи масъулин нақшаи тавлидот дар соли ҷорӣ рӯ ба афзоиш хоҳад шуд. Согласно утвержденного прогноза у нас طبق پیشگویی‌های تایید شده استحصال آلومینیوم تا 245,000 تن در سال در نظر است، ولی با نظرداشت جریان فروش محصولات، برنامه رشد حل مسئله انتقال محصولات خام برای تولید آلومینی ما بهاگذاری کردیم که در سال جاری حدود 149,000 تن آلومینی استحصال می شود. 149,000 تن. дар ҳамин ҳол вазорати рушди иқтисод ва тиҷорати Тоҷикистон эълон кард, ки ҳаҷми номиналии маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар дар соли 2018 то 68,8 миллиард сомонӣ афзоиш ёфтааст ва дар зимн рушди иқтисодӣ 107,3% ташкил додааст, ки нисбат ба як соли қабл 0,2% бештар будааст. рушди иқтисоди кишварро масъулони вазорати рушди иқтисод ва тиҷорат ба афзоиши тавлидоти саноатӣ ва кишоварзӣ, сармоягузорӣ ба сармояи асосӣ, зиёд шудани табодули молу коло ва бештар шудани хидматрасониҳои пулакӣ марбут медонанд.